این аэропорти Жуковский ҳамин линия рост ку то Химки ра меомадаe ҳатто Сходня то Зеленоград иҷара стансияи электричкаи Химки мегӯям. имрӯз мехоҳам ки як хабара ва як суоле ки доим шумо медиҳед ҳамро ба самъи шумо бирасонам. аввал аз суол сар мекунем. бештари шумо мепурсед ки дар кадом ҳолат ҳиҷома кардан хубтару афзалтар аст. чисторе ки бештари бузургон мегӯянд ки дар бедор шудани табиат ҳиҷома кардан бениҳоят хуб аст ки ҳоло айни вақташ мебошад. хушхабар ин аст ки дар раёни Химки низ ба ғайр аз ҳиҷома табобати гаймаридро низ ба роҳ мондем. сафарҳое ки дар Митиши, Сходня, Лобня, Шереметова, Зеленоград, Красногорск, Нахабино қарор доред, шумо дур наравед. ана ҳамин суроғаи мо биёед барои ҳиҷома ва табобати гаймарид. иншааллоҳ ки мо дар хизмати шумо қарор мегирем. вақте ки шумо аз электричка фур омаден ку чойхонаи Райҳон суроғ мекунед 24 соат ҳуяй ва дар навигатортон ку мезанед улица Кирова 10 корпус 2. инам ду зданияи баланда мебинед ку якумш якум корпуса, дуюмш дуюм корпус. тантон сиҳат бошад, хонатон обод бошад. ассалому алайкум.